این حال ҷавонони миллати бофарҳанг، миллатеро ки замоне бо уламо ва шоиронаш мешинохтан، аммо имруз бошад бо сарояндагону раққоса ва ҳатто бо булогерони беномусу беғайрат ва дайюс мешиносан. ин худатон бинед. ҷавондухтарону ҷавонписарони ин миллат ба кадом рӯз омада расиданд. дар публика гоҳ рӯшона сиёҳ мекунанд, гоҳ картоштаю пиёз мехӯранд, гоҳ сагу мурғ мешаванд. сабаб кист ва чист ки ин миллат рӯз то рӯз ҳуввиятша гум кардестай? баъзе ҷавонон беномусу беғайрат ва баъзе ҷавондухтарон беҳаёву фоҳиша шуданд. ояндаи миллат чӣ мешуда бошад? агар хоҳем ки оянда фарзандони мову шумо мисли ҳаминҳо бетарбия нашаванд, бояд пеши роҳи инҳо гирифта шавад. баъдан дар гардани ҳар яки мову шумо тарбияи фарзанд хелоҳо зарурӣ. дар ривояти бухорӣ ва муслим омадааст ки паёмбари худо дуруди худованд бар ӯ бод фармуданд: ҳамаи шумо чӯпон ҳастед ва ҳамаи шумо болои раъияти худ масъулед. ин ҳадис онро нишон медиҳад ки падар барои тарбияи фарзанд ҷавобгар аст ва модар ҳам масъул аст ки фарзандша тарбияи солим диҳад. дар ривояти тирмизӣ омадааст ки паёмбари худо дуруди худованд бар ӯ бод фармуданд: ҳеҷ падар ба фарзандаш тӯҳфаи беҳтар аз адаби нек дода наметавонад. дар фикри ояндаи фарзандони худ бошед, вагарна дер мешавад. баъд сартона ба сангҳо мезанед, дигар фоидатон намекунад.